ҳарчанд машғул шудан ба фолбинӣ бо назардошти оқибатҳои нороҳаткунанда кирдори ғайриқонунӣ бошад ҳам боз ёфт мешаванд афроде ки ба ҳамин гуна хизматрасониҳои пулакӣ авомфиребона даст мезананд. Дар гузориши навбатӣ оиди чеҳраи аслии сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафуров маълумот гиред ки муддатест ба дуохониву фолбинӣ машғул аст. бо истифода аз бовариву эҳсоси шаҳрвандон идеяи бану мулло ки саводи диниву дунявӣ надоранд мехоҳанд бо роҳи муфт даромад ба даст оваранд. Раҳматов Мазбуд Мамаҷонович сокини 32 солаи ҷамоати деҳоти унҷуи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров худро мулло нишон дода ба қавле дардмандонро табобат ва мушкилоти корафтодагонро осон менамуд. Раҳматов Мазбуд дар асл мактаби миёнаро ҳамагӣ 9 сол хонда минбаъд ба хариду фурӯши чорво машғул мегардад. Дами ман дами эллик бӯм, дами ман дами Эркин бӯм, дами ман дами Тошпӯлот бӯм, дами ман дами Исмоил бӯм, дами ман дами Эшон бӯм гуфта мехонам. Ман маълумотам нест аст. Ман китоби тоҷикиам хонда наметавонам. Ҳамин чизо ҳолате ки аз хоб хестам, ҳамин коре ки касб-дукаса хондаму аз хоб хестам, ҳамин чизо худаш ман ба азёб буд. Ман намедонистам ин ким эллик бӯшким, Эркин бӯшким, инҳои намедонам ки меомад. китобҳои динӣ корд, санг, химча аз воситаҳоест ки Раҳматов Мазбуд ҳангоми дуохонӣ онро истифода мекунад. худ намедонад ки сангу корд ва химча ҳангоми дуохонӣ кадом нақшро иҷро мекунад. бо донистани ду сура Раҳматов Мазбуд дар хонаи худ утоқеро омода намуда мардуми соддаро дар хонаи худ ба қавле тавбат мекардааст. бар ивази ин хизматрасонӣ корафтодагон ба ӯ маблағ медоданд. бо хондани калимаву ибораҳои нофаҳмо Раҳматов Мазбуд худро қори нишон дода дар асл ӯ зимни қироат чӣ мегӯяд на ба худаш ва на ба дигарон чизе маълум мегардад. тавре ки маълум гардид ин сокини 32 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров китоби тоҷикиро бо мушкилӣ мехонад. новбаста аз ин китобҳои диниро дар назди худ қатор намуда вонамуд мекард ки ҳангоми дуохонӣ аз ин адабиёт истифода мекунад. ҳарчанд тавассути гузоришҳо нишон дода мешавад ки бархе аз шаҳрвандон бо баҳонаҳои фолбиниву муллоӣ мардумро фиреб намуда мақсадашон соҳиби молу сарват шудан аст, вале сокинон гаштаву баргашта томаи фиреби чунин муллоҳо мешаванд. худ қазоват кунед ки шахси бесавод чӣ гуна ба дарду мушкилоти дигар нафар чораҷӯй ё мушкилкушо мешавад. Раҳматов Мазбуд аз ҷумлаи чунин нафарон аст ки худро мулло нишон дода дар асл мехоҳад соҳиби шаъну шараф ва маблағи муфт гардад. дар ҳолати мана хурдсолиам якта ҳамсоямба муроҷиат кардам, хонда монда будам. ҳамсои очамба ҳамунҷа дида будам ки мисол мана чӯпчаю косуя мехитисош буд, ҳамин чизои манам гирон монда. аз дарахти себ хонаманда фақат дарахти себу олучаи ба ҳабарои ҳамун себ сангои ҳамин кӯчам гифтам, ҳамин шағали пеши хонам гифтам. ман худам ин чизе намедонам, ин худаш барои дизе ман аёни хурдсоли манда дидагим ҳамун ки ташкил кардам. агар пеши роҳи ин муллоро сари вақт кормандони мақомоти амният намегирифтанд, боз чандин нафар сокинон зарари моддиву маънавӣ медиданд. дар урфият бори каҷ ба манзил намерасад мегӯянд ва ҳар нафаре ки аз доираи қонун берун по мениҳад ҳатман ба ҷавобгарӣ кашида мешавад.